ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео фақат квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 140 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, нуҳум микрорайон, духонага квартира дар панҷум ошона қарор дорад. 48 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 140 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, духонага квартира дар 15 ошона қарор дорад. 60 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 46 микрорайон, духонага квартира дар 11 ошона қарор дорад. 78 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 12 ошонага дар наздикии роҳи калон. доми беҳтарин. нархаш 330 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, якхонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 45 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 7 ошонага лифт дорад. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, чорхонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 180 квадратный метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно бо чуди чораш фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, садик, балниса дар наздикиш аст. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Курган-Тюбе, якхонага квартира
дар панҷум мошона қарор дорад. 45 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, бозор, гимназия дар наздикиш аст. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд, 12-ум микрорайон. Якхонага квартира дар дуюми мошона қарор дорад. 41 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Евроремонт. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. нархаш 245,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри бохтар, Қуронтепа, духонага квартира дар панҷум мошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 275,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар ноҳияи Ёвон, сехонага квартира дар чорум мошона қарор дорад. 75 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Душанбе, райони Исмоили Сомонӣ, духонага квартира дар 9-ум мошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар ҷойи беҳтарин қарор дорад. дар наздикии мактаб, садик, рӯи калон, гимназия дар наздикиш аст. нархаш 560,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед.